курси ман сармоягузор чист ва чӣ гуна боисе курси ман сармоягузор шумо сармоягузориро ёд мегиред? Салом алейкум бародаро, хуш омадед ба канали Business TG. Дар ин видео мо дар бораи курси ман сармоягузор баротон полностью маълумот медиҳем ки курси ман сармоягузор чиай, чӣ хел шумо баъди гузаштани курси ман сармоягузор дар бозори биржа метавонед ки хитон самостоятельно кор кунед. Чӣ хел яъне ки аксия бихаред, криптовалюта бихаред, дигар чизо биткоин чизе ки дар бозори биржа ҳастай харидор кунед хитон. Ва ман гуфта намонам ки курси мо аввалин курси сармоягузорӣ ба забони тоҷикӣ дар Тоҷикистон аст. Ва аллакай зиёда аз садҳо нафар курси моро гузаштагианд ки айни ҳол дар бозори биржа хичон кор мекунанд. Шуморо метавонед ки дар курси мо дохил шавед, сармоягузориро хитон айни ҳол ёд гиред. Ва биёем мебинем ки дар курси шумо чиро ёд мегирем. Вориди Play Market мешавем. Дар инҷа мезанем ман сармоягузор. Ссилкаша дар поёни видео мемонам, метавонед скачат карда гирен ссилка. Медарен отзывоша мебинен, отзывои курс аллакай 35 та отзывай. Метавонед омада хонед хитон ва вориди барнома мешавем. нигоҳ мекунед, вақте ки шумо вориди барнома мешавед, чиро мебинед дар главни экраntон. Инами курс, якум боб, ман сармоягузор. Ва нигоҳ мекунед, вақте ки мо дар инҷаш намием, дар инҷа аллакай дар мо ҳама бобо даступнанд. Вақте ки шумо курсана харидагиен, тоқа якум боб хондан. Боқӣ монда бобо боша, ҳамашон харидана. Ва вақте ки шумо курса мехаред, мо дар шумо парол метиҳем, шумо вориди барнома мешавед. Чӣ хеле ки мебинед, ҳамаи дарсҳо дар шумо кушода мешавад. нигоҳ кунед, мо дил хода аст ки мехоҳем бидроем. Вақте ки медроем, аллакай дар мо кушода, мо метавонем ки дарса гузарем. чӣ гуна ки дар мо маъқул аст. нигоҳ кунед, ҳама дарсҳошон ҳастай полни маълумоти пурра оиди курс ҳастай. Ва чӣ хел вақте ки шумо курса мехаред, чӣ даступ намешавад дар шумо. нигоҳ мекунед, вақте ки шумо курса хариден, дар шумо 19 та боб, чӣ хеле ки мебинед дар бораи сармоягузорӣ, дар бораи аксиё ҳастай, облигатсия, яъне ки чӣ хел аксиёи Tesla ва аксиёи Microsoft, аксияҳои iPhone, дигар аксиёи калони ҷаҳон харед, ёки Сбербанк, Тинькофф, ёки фондҳои Dow Jones, фонди SP 500, Nasdaq, QQQ, дигар фондҳое ки дар ҷаҳон ҳастанд, ҳамаи фондҳои калонтарин, ёки иштирок дар IPO, дигар металлҳо, яъне ки харидани тиллову нақра дар бозори биржа, ёки валюта, ё ин ки криптовалютаҳо, ҳама боби ки айни ҳол асосия и криптовалютае ки мо худмон бештар айни ҳол дар криптовалюта бигем ки кор мекунем. дар криптовалюта чанд мавзӯъ аст оиди криптовалюта. нигоҳ кунед, криптовалюта ҳастай, интихоби портфели криптовалюта ҳастай ва боби криптовалюта беҳад боби калонай. нигоҳ кунед, полни видео ҳастай, тарзи регистратсия кардан дар Binance, дар чизое ки мо кор мекунем, криптовалюта мехарем, тарзи регистратсия карданаш ҳастай, нишон додагием ҳастай, тарзи пул гузарондан ҳастай, ҳама видеои. нигоҳ кунед, якчанд видеое дар бораи яъне ки пул гузарондан, и бобо ҳамашон вақте ки шумо курса мехаред, дастур намешавад ба шумо. ина чӣ хеле ки мебинед, айни ҳол видео, тарзи харид кардан ёки фурӯхтан, ҳамашон ҳастай дар курси мазкур. ва ҳамаи ҳамино вақте ки шумо курса мехаред, аллакай дар шумо дастур намешавад. вақте ки шумо курса нахаридагиен, дар шумо тоқа чӣ хеле гуфтем, якум боба. шумо метавонед якум боба даромада хонед. дар якум боб ҳама маълумот оиди сармоягузорӣ, барои чӣ дар корае ки ҳар як одамда сармоягузорӣ кунад. вақте ки шумо боба мехонед, мефаҳмед ки чӣ хел пулои шумо беқадр мешавад. дар инҷа мо овардагем инфлясия дар Тоҷикистон, ки чӣ хел мақсад суми мо паст мешавад ва нарх наво дар бозор қимат мешавад. ҳамин сабаб мо да ҳатмие ки сармоягузорӣ кунем, ёки пасандоза, ёки дигар чизое ки бехатари бозор. ҳамашон дар ин боб гуфтагиам, метавонед шумо худтон даромада хонед. видео ҳастанд оиди боб, видеоро бинен, стратегия ҳастай, чӣ хел стратегия интихоб кунем ва хитон дар тест овардагие ки шумо мефаҳмед ки дар шумо дар кораи сармоягузорӣ ёки не, баъди гузаштани боби якам. баъдан хитон ба хулосае меем ки аллакай боби ду, бобои дигарша хонед. ва нархи курс айни ҳол 699 сомон аст. агар ки шумо дар муддати 24 соат курса харидорӣ кунед, метавонед ки ба нархи 499 сомон, яъне ки 200 сомон скидка дар курс, метавонед ки ба нархи 499 сомон курса харед. ва дар ин сум шумо чиро мегирен, полностью 19 боби курс дар шумо даступ намешавад. чӣ хеле гуфтем дар бораи аксия, облигатсия, криптовалюта, фонд, металл, яъне хариди валюта ва тиллову нақра дар бозори биржа ва бобҳои асосӣ ки айни ҳол актуална, и P2P арбитраж, боби NFT ҳастай. NFT ки чӣ хел медонед, коллексияи суратҳо ва дигар чизо.
ва боби дигар и боби ICO ё ки IPO ҳастай чӣ хеле мебинем боби 18 и темаам темаи актуалияй да IDO сумисоз кор мекунем мо видео кардагием нашотӣ метавонед дар канал даромада бинем видеорахтон баъдан чизи ҳама асосие ки дар курси мо ҳастай и конечно группаи закритии мо дар телеграм метавонед вақте ки шумо курса дастрас мекунед мо дар группамон дабавитон мекунем нигоҳ кунед аллакай шогирдои мо бузург кор карда истанд ҳамашон уже чӣ хел кор мекунанд чӣ хел мехаранд ҳама оиди группа чӣ хеле ки мебинед ҳамаи намино шогирдои аллакай касое ҳастанд ки курса дастрас кардагианд ва мо дар инҷа обсуждот мекунем дар бораи криптовалюта дар бораи чизи наве ки дар бозор мешавад ҳамаша қад шогирдо обсуждот мекунем ва шуморо метавонед курса даромада харен чӣ саволе ки мешавад аз шумо дар курс ҳастад телеграм ватсап ё ки инстаграми мо метавонед ба воситаи ватсап ё ки дигар чизо дар мо муроҷиат кунед ва курси моро дастрас кунед шумо метавонед даромада ватсап дар мо сообщениямон кунед мо дар шумо ҷавоб медиҳем аз саволи дигаре ки бисёриҳо метиҳанд курса шумо чӣ хел мезгаред шумо дар дохили ҳамин барнома курса мезгаред вақте ки пула пардохт мекунед дар шумо ҳамаи дарсҳо даступ намешаванд дар инҷа шумо мехонед чизе ки дар шумо нафаҳмоӣ ҳастад чӣ саволое ки мешавад чӣ хеле ки гуфтем дар телеграм метавонед ки дар мо нависед мо дар телеграм ҳам группа дорем ҳам администраторон модераторҳо ҳастанд ки дар шумо ёрдам медиҳанд нашоти кор кардан дар криптовалюта ё ки дар бозори биржа чӣ саволе ки дар шумо пайдо мешавад дар ҳамаи саволотон ҷавоб медиҳанд мефаҳмонадтон то вақте ки аллакай хитон самостоятельно кора дар бозори биржа ёд нагиред ногуфта намонад дар курси дар боби P2P ҳамаша ёд метиҳем фундаменталиша ки чие P2P чӣ хел кор мекунад бо дар инҷа яда связка ҳастай боз нишона медиҳем метавонед видео қати даромада тамошо кунед бихонед дар борааш иҷода спред ҳастай формулаи спред формулаи ҳисоб кардан ки инора шумо дар ягон курс намеёбед фақат инора мо худмон ташкил кардагием формулаошона ҳамашона оиди ҳисоб кардани P2P тарзи кор кардан ки шумо вақте курса гузаштед аллакай хитон метавонед связка буковен биёбед ва ба связка кор кунед шумо чӣ хеле ки медонед курси P2P худаш нархаш 50-100 ҳазор рублай курси нормалниш барои ин қадар дар курси мо ҳамаи амино курси криптовалюта курси P2P курси IDO курси аксия облигатсия қариб 6-7 курсай дар дохили як курсай ки ҳамаи ами ба шумо ҳамагӣ ба нархи 499 сомон агар ба скидка харидорӣ кунед 499 сомон меғалтад ва хитон метавонед даромада бинед дар мундариҷаи курс ки кадом бобо ҳастай ҳама бобоша хонед шинос шавед ва саволотонро дар мо пешниҳод кунед